Салому алейкум, мардум. Ман Парвез аз Нью-Йорк. Аз моҳи майи 2024 инҷониб прямой эфир дар бораи грин-картаву чизо набромадем. Акнун вақти пеш аз омадани сезони пур кардани грин-карта ки сар шуд, баъд мо активироваться мешавем. Мардума хатогиёшона, мардума бо чӣ роҳҳо шанси буридани грин-карташона мефаҳмонем. Дар ҷо хато накунанд. Бисёри вақт ин чизо маълумото дар интернет ҳаст, лекин мо чӣ мо тамбал барои ҳамин намебинем чӣ гапай чӣ хел аст. Хуш омада як бор дигар ба навори мо. Имрӯза мавзӯи мо барои каседе ки интересни бошад тамошо кунед, каседе не метавонед аз паси кортон шавед. Навор сабт мешавад, дар инстаграми ман мемонум, дар омада дертарам тамошо кунед мешавад. Навор имрӯз дар бораи ширкатҳои нав, ширкатҳое ки ҳозир пайдо шудагиянд, чӣ хатогиҳо накунанд ва мардум кати чӣ хел хушмуомила шаванд. Навори дуюм, якчанд блогерон гӯеман мешавад, чанд нафароне ки фаъоланд дар Америка ва оям низ грин-карта пур кардастанд, амнодаам ин навори ман тааллуқ дорад, барое ки дар давоми ҳамин 6-7 соле ки мо ба ҳамин муҳоҷират даҳему ёрдам мекунем мардумда, бисёр вақт мо бо чӣ хатогиҳо дучор мешавем. Ҳамин чизам дар вақти навор ман ба шумо мерасонам. Якум, ширкатҳое ки нав пайдо шуден. Ҳамаи шумо дар раҳмати калон ки пайдо шуден. Чанд қа бисёр тоҷик пур кунанд, ҳамон қа бисёр шанси буридани тоҷикон мешавад ва ба Америка омадан легально зиёд мешавад. Барои ҳамин ҳамаи шумо дар раҳмат. Ягона хоҳиши ман ба шумо чи аст ки ҳалол кор кунед, тоза пур кунед. Онлайн кадом ширкатҳое ки пур мекунед, суратҳо да аҳамиятен. Бисёри муҳоҷирот берун аз кишваранд, суратҳоя мераванд, дар як корхонаое пур мекунанд, дар як корхонаое расм мегиранд ки вай суратҳо туғри намебиёд. Агар ки дидем ки туғри наомад сурат, илтимос аз шумо хоҳиш мекунем суратҳошона бозгардонед тин. Гап гапи 20, 30, 40 доллару 50 доллар нест. Гап тоза ҳалол пур кардан, барое ки вай мардум аз шумо умед доранд ки грин-карташона тариқи шумо ки пур кардан мебуранд. Барои ҳамин тамбалӣ накунед. Сурат агар туғри наомад, нависанд ки мебахшед сурати шумо туғри намебиёд. Дар оянда агар мабодо мо фаҳмем, мо да муроҷиат кунанд ки мо 5 сол 6 сол шед пур мекунем фалон одамда, лекин намебурем, ва агар ман бинам ки сураташ безебе, баъд маҷбур мешавам ки дар интернет номи шумо паҳн кунем, гӯям ки бародар ҳамин корро накун, ё ин ки пули ҳам мардака баргардонда те. Ин як. Дуюмуш, барои анкетаотон. Анкетаҳоя вақте ки пур мекунед ширкатҳо, илтимос як ҷо сахранед кунед, як ҷо моне сабт кунед, дар як ҷо истад. Барои чӣ? Барое ки анкетае ки якум шумо пур мекунед, ва анкета хеле анкетаи муҳиме. Баъзеотон мебиёед вақте ҳамин саросемагӣ дар ягон ширкат пур мекунед, ширкатҳое ки нав пайдо мешаванд, пага буридед агар мебиён ки ширкат нест, айки талаб мекунед анкетатона. Дар вай анкетатон шумо номтона чӣ хел навистед? Дар вай анкета шумо ё навистед ки шумо оиладоред ё муҷаррадед? Дар вай анкета шумо фарзандотона қайд кардед? Кадомша қайд кардед, кадомша накардед? Дар куҷо таваллуд шудагиед? Ҳамин чизо беҳад муҳима. Баъд аз буридан ин чизоя агар мабодо ягон ҷужда хато кунед, агар метавонед ки грин-картатона аз даст диҳед, анкетатона бой метиҳед. Тим более ҳозир гап-гапае ки фақат анкетаотона ҳозир интервюотона по место жительство мешавад, яъне ки шумо агар ай Россия пур кунед, Полшада мепартоятона, барои ки посольство нест. Ҳамин ҳисоб агар двойное гражданство дошта бошед, илтимос ай тарафи Тоҷикистон пур кунед, то ин ки интервюотона дар посольствои Тоҷикистон гузарад. Мерем дигар масъалаи чек ва масъалаи сахранӣ кардани чизҳо. ҳадди аққал агар пур кардед анкета, ман медонам ки одам беҳад бисёр мебиёяд ва очират калон кашид, шумо успед намекунед пур кардан грин-картата. ҳадди аққал чек номер ягон чи тиҳед, то ин ки мардум дар оянда омада аз шумо тариқи чек, тариқи ҳам рақам анкетаошона гиранд. Дуюм, илтимос шумо да ки агар шахсан опыти пур кардани DS-260 надошта бошем, пур накунед. Монен ягон ширкатҳое ки ба бовариянд пур кунанд. Мо дар давоми ҳамин фаъолияте ки мо мекунем барои муҳоҷирон дар муҳоҷирати Амрико, беҳад бисёр мо вохӯрдем ки DS-260-шона наметиҳанд. Занг мезананд, ака манда пур кард, манда угражат кардистаи, манда $1000 те, манда $2000 те, ба ма коди тиям метиҳум ту буридагӣ. Ин чизо дар территорияи Ӯзбекистон буд. Барои ки контракт доштанд. Контрактда нависагия дар ҳолати буридан ҳамон қадар миқдор ай маблағи маоши шумо мо мегирем. Имзо кардагия тариқи ҳамон договор, тариқи ҳамин шартнома пулша мегирад. лекин дар шумо шартнома нест.
агар гирифтани ҳам бошен шартнома кунен. Агар бе шартнома ки гирифтен ин қонунвайронкунӣ мешаванд, маҷбур накунен ки мо тариқи қонун баъд кати шумо гап занем. Илтимос омадан агар анкеташона тием. Алал хусус ба ширкати Извизам низ тааллуқ дорад, барое ки медонем ки ман ҳама вақт кати ширкати Извиза кор мекунем. Зиёда аз мумкин 24-25 сол мо ҷурагӣ мекунем, болои ҳамаш ҳамкориам мекунем. Ягон вақт ман камбудиёшона надидам. Бошаям камбудӣ, одам инсон бе камбудӣ намеша. Мо занг мезанем, ҳам камбудия ислоҳ мекунем. Хаттоги ай тарафи ваё бошад, агар ҳама вақт пули шумоя гардонида метиҳам, аями ҳисоб мо катишон кор мекунем. Ҳар вақте ки ман Тоҷикистон мебиём, бисёр вақт дар ширкати Амно ман мешинам, мебинам муомилашона, мебинам коршона, ҳама чизошона мебинам. Барои ҳамин мо кати Амно ҳамкорӣ кардистем. Ройгон бо фикр накунӣ парҳез пул мегира ин вайда. Ҳай масъала да бо дар охири видео гап мезанем. Кай ки баъди кодоя тен баъда бирдан гап задем. Масъалаи блогеру, масъалаи фаъолоне ки дар Америка ину мегӯем ки мо баъд аз омадан мо шумо пешвоз мегирем, кор, хона ва дигар, ҳамаи шумо да раҳмат. Агар ки бепул кардиста бошен, ё ин ки ҳамо ҳақл миқдори муайяни расходотона мегирен, гап нест. Лекин вақте ки шумо 1000, 1500, 2000 мегирен муҳоҷир дар кӯча мемонен, вай вақт ба худу ман бад наковен, акай Парвиз илтимос гап назан, мо кора ҳал мекунем. Гуфтам ман наковен. Агар ки бепул, масалан ман шумо дар расходоя мегӯм, мо ҳамин 8 сол 9 сол ягон бор аз ягон кас мо пул нагирифтем. ҳама корои мо ройгон аст. дар ҷои фаҳмиде Парвиз пул мегирад, дурӯғе. Биёен ҳаминҷа, ман агар гирифта бошам, ман 10 баробарша шумо да баргардонда метавам. алҳамдулилла ман то ҳозир ин корода овора нестем. худо ба шукр да худомон ҳаст, алҳамдулилла. Масъалаи ширкатҳо, ҳамин аз аэропорт муҳоҷира гирифтан, ми хуб равад $100 расход мекунем. Барои кор ёфтан, барои хона ёфтан, хона агар як худат биёӣ, хона мушкилӣ нест. Пули хона як одамда, як мардинада койкаместа ёфтан, то ба худ омадану то қоматша рост кардан $500-600 мегиранд. Пули свет, пули газ, интернет, ако ин аз худи соҳиби хона вобастагӣ дорад, ҳамин хуб рава $600 меравад. Пули телефон, дигар чизош. ҷои кор ёфтан, кор камтар мушкил аст, не ки агар як худаш биёд, агар то ҳуҷҷатоша кардан, дордаш бировардан, ин чиз два чизо мумкин як моҳ вақт мегирад. Агар шумо ҳамун кору хона ёфтан, агар ин бародар пул гирен, вай ҳалол нест бародар. шумо 1000-2000 мегирен, мебарен дар як ҷои бононен корда ки баъд ваёмо да занг мезанан, акай Парвиз мо фалони да 1500-2000 додем, мерам шароитшона мебинам, шароит нест. ба маҷбур мешем, вай нафара мегирем, мо дигар ҷо кор мемонем, дигар ҷо хона мемонем. ҳамуда бародаро агар нағзӣ кардиста бошем, хайр кардиста бошем, $200-300 гирем. абҷон ӯзмагар $200-300 гирем ҳаққи кортона. болои ҳамаш шумо мақсади реклама кардан, мақсади даъват кардан барои ёрдаму дигар чизотон, аз сабаби ҳамин мардум бисёр шумо да пур мекунанд. шумо ҳамон ҷоям фоида мебинед. вақти даҳез пур карданам шумо фоида мебинед. хайбат 100 кас 200 кас фоидае ки диден, ҳамун гӯшаи фоидатон, ҳамун расходҳои пешвозгирии аэропорт, ҷо кардани кор, ҷо кардани хонарам ҷудо кунед. нагире ай муҳоҷир. агар ягон муҳоҷир аэропорт ман да занг зана, кай Парвиз мо омадем дар мондем, гӯям худованд худаш подшоҳ. камера гирон мекунам, то аэропорта мерам мегирам, ҳаминҷа прямой эфир мегирам, ном насабта мемонам, шармандат мекунам. илтимос ҳалол кор кунед. алал хусус фаҳмиде ки ман рафтам ҳамин кора кардам, монен мана даъват кунед, ман офитсиально мехезам, бахшиш мепурсам, инстаграмао далид мекунам. ҷавоб мегӯм гапамда. масъалаи ҷои хона ёфтан хоб беҳад вазбинай барои оиладоро. ҳамун ҳисоб занҳо, модаро, апау хоҳарои азиз, гринкарта бириден, агар ҳаматон оилавӣ омадан ҳаракат накунен, шавҳартона давленӣ накунен ки ҳама каса мерем. ӯ шӯи шумо инҷа ки омад, вай ягон кас аиҷа намедиза, ягон духтар шӯи шумо дар кор нест. инҷа ҳар як бачаҳоям 5 соли 10 соли ҳаминҷа безан гаштиян, пул доранд. шӯи бепули шумое ки Тоҷикистон мебиёя кия дар кор, сараш тем биёя ҳаминҷа мо ҷо кунем ша. майли ғами штура нахӯрен, ғами фарзандотон нахӯрен.
4-5 2-3 гудакат мебинем дар хонаи майдак ямо думо то ба ҷо омадан то ба пӯ хестани шавҳартон шав гудакотон психологически вайрон мешаванд мактаб ҷои нағз намеёбед мемонед баъд мая фарзандум тарбияш безеб шид мая мактабамда нимуш афроамериканец нимуш ин нимуш вай мая духтарам катията мардаки дига омад барои ҳамин фикри шавҳартон накунед фикри фарзандтон накунед аэропорта мана занум гум меша аэропорта намедонам бародар 4 мо 5 мо мебиёӣ ман дар шум мара внимание накард $400 надод $500 надод ай душанбе акаум занг задистам ки ма дар телефон роӣ ку апа ин кард вай кард ҷудо мешен занаке ки дар аэропорт гум меша тамошо ку 3 моҳ пас гапзан меша дар Америка барои ҳамин илтимос хай сахт гап зада бошум хоҳаро бахшишо ҳақиқат ҳама вақт талхе монен шуотон биёен яхчон ҳамҷа ҷо кунем хона ёбем кор моненшона камак аксо қоматашон рӯз кишед баъд дар ҳамун муҳлати визатон тамом нашида ҳаракат кунад шумоя биёра ҳанҷа илтимос барвақт омада бепулӣ ин чизи безеба ҳамин ҷудошавии мардуми мо рейтинги ҳамин ҷудошавии мардум ҳамаш айсоби пул айсобе ки мардак внимание намекунад хай моям бегуноҳ нестем мардо лекин илтимос ми гапи мана шуруъ дарк кунем масъалаи адрес дар Америка адрес додан ин ройгона бисёри вақт мо ҳамин худаш ҳамин охирон 2-3 моҳда чанд грин-картаи бародари тоҷик гум шуд айсоби чи айсоби ки адресҳоя ширкатҳо вақти метиҳен дар Амрико илтимос бехато тиҳен ва ҳамун соҳиби хонаам бо огоҳ кунен ки ма грин-картам мебиёя грин-картаи мана илтимос гум накунен гуфта огоҳ кунен бигзор $100 гира тенсам $100 аву огоҳуш кунен мебиён иҷада грин-карта ки гум шед вай даводавша намеги 500 чанд доллар метиҳем вай мебиёя намебиёя 2 моҳ 3 моҳ овора психологически сошалтон намебиёя кор ҳамин чизо даводави лишни шумода мешавад камуш 500-600 то $1000 расход мекунед то ки грин-картатона гиред адрестона ки иваз ки карден аэропорт ки омаден адресам хушрӯ нависен адресҳоя тариқи тоҷикистони тариқи россия нанависен аввал рақам баъд кӯча баъд хона баъд шаҳр давлат ва почтовый индекс яъне ки хонаи шумо фотеҳ ниёзи 54/1 хонаи 4 боша душанбе тоҷикистон ноҳияи исмоил сомонӣ 73-40-17 ман намедонам почтоша шумо бояд нависен 53/4 фотеҳ ниёзи стрит хона апартмент масалан 4-5 душанбе таҷикистон 73-40-17 ҳамихе нависен як коғазакда нависен дар омадан аэропорта офитсер датиен офитсер адресотуна иваз кунам бо пурсен офитсер мумкина ман адрес мая бор проверка кунам can I check my address please қавусонаи қин нест проверка кунем баъд биёем барои тамоми ширкатҳое ки ваъда метиҳен илтимос аз шумо биёен дӯсту душман нашем катиман ҷурагӣ кунем дӯстӣ кунем ман ҳама вақт тарафдори шумоем худованд хайри ҳар яктаи шумо қабул кунад раҳмат ки дастгирӣ мекунем моҷироя мо як худмон дастмон намераса яки илтимос ҳамин корроя ба ҷо оварден агар ҳаққа ҳалол кунем ки мода набуроян мо баъд кати шумо хайп шава гуфта мо гап назанем майли таран раҳмат масъалаи ширкати извиза ҷаҳаҷон барои чӣ ман кати извиза кор мекунам ҳамаи шумо медонем пешвоз мегирам ширкат одамои мо да бисёри бад менависанд дар инстаграм аэропорт ман мебиём ман баъзе вақт мехонам баъзе вақт намехонам баъзе вақт ҷиянчам ҷавоб метиҳад инстаграмда баъзе вақт не ҳамин ҳисоб барои чӣ ширкати извиза катиман ҳамкорӣ кардам барои ки ваё мана меёбанд мегӯянд фалон числа фалон одам мебиёяд ҳамин аэропорт қабул кун ша парвиз моам ҳамуна дида мошин расшод мегирем ҳамуна дида мо вақтмона ҷудо мекунем ҳавая дида мо мерем пешвоз мегирем мебиёем акай фотои ташаккури зиёд фотои тандурӣ ҳамҷа мебиёем ишкамша сер мекунему хона меёбем метиҳем ҷои кори мо мебиёем ҳамҷада мо ҳар як қадамоша мефаҳмонем куҷо рава чӣ кор кунад тестар ҳуҷҷатоша кунад маъқул нашид агар аинҷа мо дига штат роӣ мекунем маъқул нашид авай штат бо авай штат дига ҷо роӣ мекунем пули билетотона намехарам ба умеди ман нашид лекин дастгирӣ мекунем $100 $200 ягон хел мушкилӣ нест пул надорум мегӯянд мерем ҳамҷа рӯ парои мо
ширкати метро PCS бачаҳои тоҷик унҷо телефон мегирем метиҳем бепул ҳар моҳа пулотона метиҳем пули налоги телефона метиҳем неки оянда телефон ҳар моҳӣ пулошна метиҳем неки телефон худаш бепул бо чӣ коро мекунем адреси мо грин-картотон ки омад гум намешам омадан баробар занг мезанам наёфтуман пост мекунам ки омада грин-картатона гирем боз як-ду каса грин-картошон омад омада мегирам ҳамин бестагӯз мерем ҳамин ҳисоб ман барои ҳамин бо ширкати Извиза кор мекунам тамоми ширкатҳо агар ки ҳалолу тозаву озода кор кунем дар ҷону занем ман ёрдамтон мекунам дар амрико ёрдам намекунем не лекин муҳоҷира дар Россияам хеле бечора иси дарбадаран иҷа намемонем ки хе дарбадар шавад алҳамдулилло ақлумон дуромадиста фаросатон ҳаматонда як бори дига раҳмати калон гапҳои қабеҳ нисбати ширкатҳое ки ҳамхе фиреб кардагиян дар таги комментариҳои нанависен ман далид мекунам барои фитнаву ин навори видеои ман мақсади ман навори фитна дохтан байни ширкатон нест барои сухан айдан биромад баъд ҷавоб кунем ҳама касо обод бошен то боздид салому алайкум бай бай